بازی نو. بس های دیگه برادر عزیز 20,000 30,000 50,000 100,000 بلیت общее количество билет 1800 дона ровно приз 1900 дона. до 100,000 рубль 20 нафарда 10,000 рублей подарка. Будурин данг комментариёро бинависед. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. ин старт ин бозӣ я намуди ҳастае ки бародари азиз кадом одами билет мегирен бе приз намемонем. кадом нафаре ки билет мегирад даже шанс дорад ки дувайнои соҳиби приз шава бародари азиз. представед кунед нест дар ҷаҳон ҳар як одаме ки айма билет мегирад уже приз дорад. бозие ки ягон одам бой наметада е бозӣ. наоборот дувайнои бародари азиз худат приз мегириву не ки дар ин бозӣ бой наметӣ. ин бозӣ ҷои бойтӣ надорад. бародари азиз шерои нар главни шоҳҷоиза мерседес Е63 топ тоза кадом нафари бурд мекунад оши шавад. ини кадом нафарое ки ҳозир билет мегирен номи билетона аспак мемонен болои мерседес инаме асп шуморо падарка як тане дата шоҳҷоиза бомба-бомба-бомбита. Она поражает своим видом. Бомба-бомба-бомбита. салому алейкум бародари азиз, подписчикои гиромӣ, ҳама каса хуш омадем ба канали Бақагӣ шерои нар. як бозие ки старт бозии навай. нигоҳ кунем бародарои ҷон, общи ма якум ҳами шуморо мегум. нигоҳ кунем бародари азиз. главни шоҳҷоиза чихеле ки дидестен мошинчае ки нест дар ҷаҳон бародари азиз. я намуд мошинчае ки шумо просто роҳат мекунен ира тамошо кунен. ана нархи як дона билеташ 5,000 рубл мешава бародари азиз. общий билеташ бародарои ҷон и хали 20,000 30,000 50,000 100,000 не 1800 дона ровна билет ва 1900 дона бародари азиз ровна приз. призоша нигоҳ кунед. главни шоҳҷоиза мерседес Е-класс стил 63 полнисти Бақагии бад бародари азиз кадом одаме ки бурд мекуна ошу шава. дигари призо бародари азиз бо призои дига нигоҳ кунед кадом нафарое ки бародари азиз билет мегирен шерои нар. ана нигоҳ кунед як билет гирифтӣ як телефон падарка, дата билет гирифтӣ дата телефон падарка. ҳар як одаме ки айма билет мегирад уже приз дорад. бозие ки ягон одам бой наметада е бозӣ ҳама приз мегирад бародарои ҷон. 1800 дона билет 1800 дона телефон. телефоное ки бародари азиз хитон медонен уже мақсад ки кадоми ҳозир билет мегирад соҳиб як телефон мешавад. ана бародарои ҷон шерои нар бозӣ баҳри шумоа. нигоҳ кунед мерседес шоҳҷоиза кроми мерседес 100,000 50,000 20,000 10,000 баъд 1000 сума ҳама конверти ками кам 10,000 ва 1000 сума 100 дона ровна приз 1800 дона дига телефон 1800 дона билет 1800 телефон 100 донаи дига бо отдельно барабанда иштирок мекунад. ҳозир ки бародари азиз ту билет гирифтӣ ҳамин рӯза худаш биё телефонота қабул кишед. нар номерое ки дар болои экран дидестин бародари азиз нархи як дона билет 5,000 рубл. кадом нафаре ки ба Душанбе сити мегирен курса нигоҳ кунед чанд суми ҳастае бародари азиз ҳамқа партоед. номераи Сбербанк WhatsApp Тинькофф дар ҳамин рақамҳои 354 10 10 Душанбе сити 556 00 58 57 бародари азиз. ура кунен як бор абзори мошина тамошо кунен дал рафтем. He knew the world would not be the same.
silent. Vishnu takes on multi-armed form and says, "Now I am become death, the destroyer of worlds."